як ҷавони сокини ноҳияи рӯдакӣ дар робита ба марги Диловаршо Шомиров гумонбар ва боздошт шудааст. акси ҷасади Диловаршо сокини 27-солаи Душанбе 5 рӯзи пеш дар шабакаҳои иҷтимоӣ чарх мезад то шиносоӣ шавад. Буровардамурам ҳушима рафт. من نمیدونم دیگه چی گپن چی خبره. من گفت که روز بچه گفت که بره ای خوندم корпуси қараболо врачоям эксперт чизош ҳам бошам унҷо да. қаблан дар пайи ташхиси тибби судӣ ба наздиконаш марги Диловаршо Шомировро бар асари сактаи мағзӣ шарҳ доданд. пайвандонаш мегӯянд дар бадани фарзанди марҳумашон осори латукубро ошкор ва дархости ташхиси такрорӣ карданд. ва вақти шуштанда хунуш шуда будем ша дидем ки параи сараш дуромадагиай болоям сараш гӯш шикастагӣ. мо омадем экспертиза файрол кардем, омадан дидан ки точ назадагиай дидем карата. омадан бо ҳама раҳӯй кардем кафана айсар дидан ки задагиай ҳамаш маибай. баъд рафтан ам бачаро қапидан овардан бача паказани додагиай ки ма задам шад. мақомоти раёсати корҳои дохилии шаҳри Душанбе боздошти як ҷавон дар марги Диловаршоро тасдиқ кард. ба гуфтаи мақомот ин ҷавон ҳамроҳ бо Диловаршо дар як нуқтаи мошиншӯӣ якҷо кор мекард ва дар пурсишҳои аввалӣ иқрор кардааст ки дар пайи як баҳс сари шустани мошин бо ҷавони марҳум муноқиша дошт. наздикон ҷасади Диловаршоро пас аз 2 рӯзи ҷустуҷӯ тавассути як эълон дар шабакаҳои иҷтимоӣ пайдо карданд. ҷасади Диловаршо Шомировро тақрибан соатҳои 11 шаби 22 март яке аз сокинони кӯчаи Назаршоев воқеъ дар наздикии корхонаи насоҷӣ ё текстил дар ана ҳамин ҷо пайдо карданд ва шоҳидон мегӯянд ҳамон замон ба ёрии таъҷилӣ занг заданду ҷасадро ба сардхона интиқол доданд. Диловаршои марҳум 2 моҳи ахир дар як нуқтаи шустушӯи мошинҳо кор мекард. ҳамкоронаш мегӯянд рӯзи сар задани ҳодиса байни ӯ ва ҳамкори гумонбарашон дар ҷои кор ҳеҷ муноқиша мушоҳида накардаанд. қатимон як моҳ ё 2 моҳ кор мекард. бачаи хуб буд. ягон кас ҷанг кардаги набуд. ягон камбудиам надошт. ҳардушан бачаи хуб буд. агар ай даҳани ягон каси дига мешунавидум ки агар ҷанг шидагиай ман бовар намекардам. намедонам. наздикони Диловаршои марҳум мехоҳанд қазияи фарзандашон мушикофона ва воқеъбинона тафтиш шавад ва агар касе дар марги ӯ гунаҳгор аст бар асоси қонун муҷозот шавад. онҳо бовар надоранд ки ин кор бо дасти як нафар анҷом шуда бошад. مرا چی دکتر بجا کردن مرا چی نگفتن که دل شایدم سنیا که دست دیدن گوچی کفیده گیره زده گیره دیدن قویل نشیدن التماس میکنن پریزیدن همی کارا جیزی بینن امروز بچه مرا کرده پگه بچه دیگر میکنن. متخصصان مرکزی جمهوریوی تشخیص تیبی میگویند در تشخیص اولی مرگ او نشانه‌های اینسولت یا سکته مغزی را داشت، اما سنجش‌های بعدی معلوم کرد که او ضرب خورده است. ولی به تاکید این متخصصان هنوز خلاصه نهایی طبی سودی مرگ دلوورشو اعلان نشده است. در رابطه با این قضیه حالا پرونده جنایی باز شده تحقیق ادامه دارد.